салом дуруд бепоён ба ҳама бародарои азиз, ба ҳама бародарое ки дар ғарибиянд. Барои чӣ дар ғарибӣ гуфтем? Барои ки аввал аз чӣ сар мекунем? Аввал аз шурӯъ мекунем аз кор дар ғарибӣ. Ҷои кор ҳастад, аз складҳои озон. Ҳозир мо ҳама медонем ки реклама кардан чӣ қадр проблема, чӣ қадр скандал, чӣ қадр ҷангу ҷанҷоло рафта сар пишти реклама. Ба ҳамин хотир фақат одамоеро реклама мекунем ки 100% мешиносемшон, 100% гарантия дода метавонем ки инсонҳои дастҳои нан хубанд. Мисол дидем ки ҳамин бобои хандар реклама кард, чӣ кашид. Ба ҳамин хотир мо одамеро реклама кардем ки 100% мешиносемшон. Бо плюс дар эфири ман ҳар шаб агар одамое ки дар эфир бошед ба номи Диё ҷон ҳамин одам машҳурай. Шумо дар ҷои кор пешниҳод мекунед дар фирмаи Азон. ҳаста инҷа кор, барои кор як условие, просто мардак шин дар ҳаёт тамом. Яъне ки кор фақат барои мардакҳо, барои занакҳо нест. ҳастаи бор ҷамъкунӣ, тақсим кунӣ, ҷамъкунӣ бор объём бо ҳастаи рӯзи кориш 2000 рубл. Мақсад ҷои хоб дорад. Бе документ шумо метавонед ки кор кунед. Дар як рӯз хӯрокатон обедтон мета, аз ҷои хоб дар як моҳ шумо 3000 рубл мегиранд. Неки в замин шумо дар ҷои кор метавонед. 30 сол тавлид фардан рай буда ки говорад то мусфеди берун айгроб. Метавонед ки бренд кор кунед ва худои боварино ки якум бор нест бародарро реклама мекунем, якум бор нест қати бародарро мешинем, суҳбат мекунем. ҳар шаб қати мона мисол дар эфира дар чизо метавонем биненеш ҳамҷада яке данатеро беҳтарини мо ҳам аста бигем хато намекунем. Ва мавзӯи имрӯза чире ки мо гуфтем барои реклама разбор рафтистед дар интернет. Ҳама дидеста ки чӣ қадр проблема чистен ами эстар реклама кардан чӣ кардан. Пешаи ҳама мегум ҳар коре ки қимор да связанияй ҳамин чиз ҳаромай. Бадрасӣ ки ҳаромай. Акоз бад мегӯянд ки хаджи қавақ реклама мекарда, ака на гуфтеста. Нем ҳамин қавақ реклама мекардам. Ягон бор ман дар рекламам нагуфтам ки қимор ҳалолай. Ман ай вақт мегуфтам ки қимор ҳаромай. Худи XBet реклама мекардам. Неки мегуфтам ки ҳамин чиз бачакое ки бозӣ кардаги нестен накунед. Гапҳо форот бехона дарша бозӣ кар. Неки одамое ки уже шиштагиян ба дигар аккаунтҳо бозӣ мекардан, ҳама одамо дархост мекунанд ки ба силкаи мо бозӣ кунанд. Оиди бобои қанд, оиди акаи Мугамбо, як даст сухан дорам акаи Илҳомҷон. ҳамин кор дар пушти дари ман дар корам набуда, просто ман ҳамчун блогер фикри худам гуфтанда ҳақ дорам, ку барои ки ҳама гуфтеста фикри худша. Фикри ман дар чия бародаро, фикри ман дар мия ки любой одам вақте ки пешти мея рекламагирӣ, аввал қатъи диян намуд муомила мекунад, ба худо мегӯяд ки хонаву дарама бифурӯшам, худам дум ҳамин одама бигирам. Золотии гория бишад мекунад. Мисоли гап, ҳозирон мо як каса реклама мекунем, просто паспортша мегирем ки одами ношиноста ки хайр мотро реклама мекунем. Ба ҳар сурат ҳамин ситуация дар манам ҳал дида будам. Як бародарро реклама кардем. ӯ короче мардумаро қабиданд ки та ӯ 10,000 сомон гирифти, так ман 3000 рубл гирифтам. ӯ рекламаро шхеле бо монтаж кардан тов додан ки 400,000 қариб ай мардум гирифт ки дад кард. Ҳамин ситуация бо қанда ка Илҳом яъне Мугам буда ман ғалтидагӣ будам. Из-за этого мегӯям ки бародарои азиз, иҷада ида одам гунаҳгор нест. Шумоеро меқапем ки та реклама кардед, та ҷавоб бугӯ. И одам ҳеҷ вақт ҷавоб гуфтатон наметавонад. И одамо суме ки шумо тратит кардагиян, сума ҷавоб гуфтан метавонистанд ё барои 10 сум пул реклама намекарданд. ҳозир любой блогер реклама мегирад. Любой одаме ки дар ютуба реклама мегирад. Хай Идибек вақте ки видео мекунад мега ки ман бизнеси шахсӣ дорам. ӯ мардак блогер намедонад чӣ. Ӯ просто мехоҳад ки обосноват кунад, яъне ки ҳаром хира дигаву дигаша мехоҳад обосноват кунад. И плюс ки тамо ҳар як кас ҳаққи ошибка дорад, ҳар як кас ҳаққи прошения дорад. Худо ман ба он бузаргиш мебахшад. Ман барнома худо на бобои қанда мешиносам, қатиш гапим як бор дар эфир дидамаш. И хака Илҳомо ман мешиносам, не ки бихали як каса сафедкунӣ, пуштигирӣ, чини ман худам як одаме ҳастам ки при зазорум, при гуноҳам, при ошибкаям. Ман ҳаққи надорам як каса гапҳои пушти гап занам. Просто ман фикри худам гуфтам ки любой намуди блогере ки боша, любой зоти блогер реклама мегирад, барои ки ютуб монетизация надодеста, а одамое ки ай пеш монетизация доштан копейк кор мекунанд. Ба ҳамин хотир нисбати бобои қанд чӣ гуфтандем ки ин мардак дар син соле ҳаст ки ин надорад панятка ютуб. Оли дина ман як видеоро тамошо кардам, мега ки бобои қанда мо файрод кардем як барномада, гуфт ки мо намерам, вақт намерам, мақсадаш сумгирӣ буд. Анеки ӯро рафта реклама карда. Мисол нигоҳ кунем да дилсияҳӣ ай киҷоай ба хотире ки барномаи худаш даъват карда бобои қанд нарафта. Из-за этого имрӯз бобои қанд ганда. Эстар ҳамаро ки дад кард, шумо ҳаматон ҳамон мардака хича дидед. Ҳамон мужике ки дар
حتی بابای قند گپ زده گه شما خودتون ای دهنی امور شنیدین چه خیلی که شما شنیدین باور کردید همین مردکان رنگ شما باور کردگیم из-за этого просто فکر کنین که واسه любой که بیو چیستا بلاگرو در سوال جای بابای قنده یا در مال شما باشه یک از میاد میگه که خیلی نخیل جای کره لایک میمونی نخیل خیلی سومایی خیلی گپ چپای $1000 پریگت کن نمیکنین مرده گوی میکنین любой تا آدمایی که میگن که هی بلاگر باید رکلامش جواب بده پیش همه مردم خودش باید رستشات بگیره ما یک کسی وقتی که رکلام میکنیم ما نمیدونیم که آدم کیه ما خشیه برده برشیش نمیدونیم خیلی حکا جان خوب چیسته واسه مردم چی را یاد گرفته که زیر نقاب اسلامی بدن این پیش میان چق میکنن الحمدلله برادر ما مسلمانیم نه خود حق یک کسی بخریم فرزند یک کس غریبی میره و عذاب کار میکنن خیلی چق میکنن با 100 بلاگر باشید باور میکنیم ما نامعلوم کیه ای پیش هم خیلی آدمو چند کسی را ما کارش بود نکیم بله وقت میفهمیم ریال این موزیک پرابلم داشته ریال نمی بیچاره پالاژنش بزه بعد ماشین گفته باورش نکردیم اوی شکی باور کردیم زکان پادستید سیتواسیای در حالتی که مردم اکیدت کرد همین مردم حوزی بونه را یفتگه سوء استفاده از اسلام میبرن یعنی چخیلی پیش میان برادر اهل اسلام خوبی درستی سازی برادر جان همیشه رکلام که خیلی کم میگو همیشه ماشین که نباشه مثلا اگه دیگه بگشت برادر الحمدلله ما حق یک فرزند یک مسلمان دیگه چخیلی میخوام من خودم فرزند دارم نه خیلی گپو میزنم را پروست لگیش شما هم بفهمین اما خدا نگهبانتون زنده و سربلند باشین مقصدی من بینی خلوندن نبود مقصدی من بود که پروست همه گفت گپوشم من هم گفتم بسیاری میگن ویدیو رولی گفتی تغییر میکنم ایسوسی من دارم رولی کن پروست یکان رکلامادت نغز گفته استم که اون شرکت فعلی هم کسکتی همکاری کنیم شرطنامه بندیم کار کنم قدشم یک الا رولی دور من رسخات کردگیم من اویلیک ما گرفتگیم 4000 سومن اولی که میگیرم بود این سپراتش کردگیم من должен хотя бы سمیخم یا بار زیاد کنم 4000 که من رسخات کردم 2000 شم رسخات کردم من خالم هم 2000 و 4000 کدا بگیرم یکم فیلم قطعا هم کسکتی همکاری کنیم برادر الله شما روزی باشه خدا نگهبانتون باشه